Международный день футбола, футбольный фестиваль. Погнали, узнаем, что там. Бале, дар баробари ҳама ин ҷашни футбол мо боз финали Лигаи чемпионҳоро истиқбол мегирем, ки Реал Мадрид ва Боруссия бо ҳам бозӣ мекунанд. Ки муддаии асосӣ барои пирӯзӣ маҳсуб меёбад, мо аз иштирокчиёни фестивали имрӯза пурсон мешавем. Боруссия Дортмунд или Реал Мадрид? Погнали! Рафт. Боруссия Дортмунд или Реал Мадрид? Реал Мадрид. Какой счет? 3-1. В пользу Реала. Вы не хотите дать Марку Ройсу шанс? Почему? Не в этой жизни, когда Реал есть в финале. Мо дар фестивали шаҳри Душанбе вохӯрдем мухлиси Ювентусро. Аз пироҳанаш маълум аст, ки ба Ювентус болельщикӣ мекунад. Ба ҳар ҳол, мо дар бораи финали Лигаи чемпион аз шумо мепурсем. Ма, ака, болельщик Ювентус нест, ма дар Ювентус кор мекунам, ака. Ма детский тренерам, ака. Боли шумо вақте дар Ювентус кор мекунед, чӣ хел дар Ювентуса болельщикӣ намекунӣ, на? Моро, ака, как болельщико Арсенал мешиносанд, ака. Арсенал бояд Лига чемпионов мебаромад, аммо афсӯс. Финал Лига чемпионов хеле интересно мешавад, хеле шавқовар мешавад. Ба фикри ман, ки Реал бо мегирад, аммо хай, ин футбол аст. Ба Боруссия бовар надоред? Ба Боруссия бовар дорем, аммо ин турнир турнири Реал Мадрид аст. Алло, Флорентино Перес? Я надеюсь, вы не купили судей? Real. Real. Yeah, serious. You? Dom. Как вам этот солнечный день? Честно, вообще шикарно. Реал Мадрид или Боруссия Дортмунд? Ага. Я надеюсь, что Боруссия выиграет, но кажется, что заберет Реал, реально. Но надеюсь, что Ройс уйдет красиво. Я тоже на это надеюсь, честно. Финали Лигаи чемпионода ки ғалаба мекунад, Реал ё Истиқлол. Э, э, Истиқлол ғалаба мекунад дар финали Лигаи чемпионов. Кто выиграет, Боруссия Дортмунд или Реал Мадрид? Реал Мадрид. Какой счет? 2-0, скорее всего. 2-0. Как думаете, кто забьет? Капитан? Капитан или вратарь? Вратарь забьет, мы верим. Имрӯз мухлисони дастаи ва тимҳои гуногун дар фестивал вохӯрдем. Мухлиси Зидана аниқ. Мухлиси кадом дастаи? Реал Мадрид. Еҳе, Реал, Боруссия Дортмунд, чӣ хеле бозиро интизор дар финал? Бозӣ камбеки Реал, ба фикрам. Не камбек, не, тактично, харизматично бозӣ. Карло Анчелотти бо корша мекунад, бо Реал чемпион. Кросс мерафтеста, зиқ нашидӣ? Не, Валверде дорем, зиқ намешем. Ба ҷои вай бо игрокҳои нав мебиёнд. Ну, 100% Реал Мадрид, хоть я и не фанат такого клуба. Боруссия Дортмунд или Реал Мадрид? Реал Мадрид. Боруссия Дортмунд. Реал ягон шанс надорад. Бозӣ 3-1 мешавад. Реал, Боруссия камбек мекунад, охирда мегира бозира. Ройс дута гол мезанад, Марко Ройс дута гол мезанад. Реал Мадрид или Боруссия Дортмунд? Истиклол. Итак, дорогие друзья, вы увидели, какую атмосферу создает Формула 55. Наш народ решил, что Реал Мадрид выиграет в этой Лиге чемпионов. Ҷолибияти Лигаи чемпионҳо ҳам дар ҳамон аст, ки баъзе бозиҳош пешгӯӣ нашаванда аст, ҳатто агар финал ҳам бошад. Ман умед дорам, ки ё Боруссия, ё Реал ин ҷомро болои сар мебардорад, ҳатман бо тамошои шумо. И обязательно подписывайтесь на наш телеграм-канал. Ба таври онлайн метавонед финали Лигаи чемпионҳоро дар телеграми мо тамошо бикунед. То дидорҳои навбатӣ, хайр. Всем пока!